нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. субҳи санаи 26 сентябри соли 2022 ҷаласаи ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳр баргузор гардид. зимни он иҷрои нақшаю супоришҳои ҳафтаи гузашта баррасӣ шуда, барои ҳафтаи нав нақшаю вазифаҳо муайян шуданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳр баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ баррасӣ карда шуд. раиси шаҳр ҳисоботи масъулинро оиди омодагиҳо ба таҷлили сазовари рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 30-мин солгарди иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон шунида, ҷиҳати дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани ин санаҳои тарихӣ ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. дар идомаи ҷаласа ҳисоботи сардори нозироти андозии шаҳр оиди рафти ҷамъоварии андозҳо шунида шуда, барои бартараф намудани камбудиҳо масъулин дастур супоришҳои мушаххас гирифтанд. ҷиҳати тозаву озодани гоҳ доштани хиёбонҳои марказӣ, маҳаллаҳои шаҳр, ҷойҳои ҷамъиятӣ ва чароғонкунии атрофи муассисаҳо, корхонаву ташкилотҳо масъулин вазифадор гардиданд. ҳамчунин раиси шаҳр зикр намуд, ки вақтҳои охир аз ҷониби баъзе сокинони шаҳру деҳот қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо риоя намешавад. доир ба ин масъала масъулини бахши дин танзими анъана ва ҷашну маросим вазифадор шуданд, то дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда, камбудиҳоро бартараф созанд. дар идомаи ҷаласа раиси шаҳр аз рӯи масъалаҳои зерин иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, обуна ба матбуоти даврӣ, кишти такрорӣ, баррасии муроҷиати шаҳрвандон, бо оби нӯшокӣ таъмин намудани аҳолӣ, ҳисоботи масъулонро шунида, супоришҳои мушаххас дод. маҷлиси ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, бо дарки баланди масъулият ҷиддӣ вазифа ва супоришҳоро иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. با مقصد استقبال سزاوار 30مین سالگرد اجلاسه 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان و 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر باستانی پنجکین کارهای آبادانی و سازندگی وسعت می‌یابد. ضمن یک مشورت کاری که تحت راهبری رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده برگزار گردید، اساساً مسئله های باز هم آباد و زیبا و خوش‌طرح نمودن شهر باستانی پنجکین مورد تحلیل و بررسی و شنیدن پیشنهاد کارشناسان قرار گرفت. در این مشورت کارمندان و متخصصان بخش معماری و ساختمان اساسی، تشکیلات و کارخانه از جمله ریاست مالیه، شعبه معارف، کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی کمونالی و همه تشکیلات های ساختمانی شرکت ورزیده پیرامون مسئله هایی که از طرف رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده اندیشه و ملاحظات خویش را ارزیابی نمودند. رئیس شهر در خاتمه مشورت کاری باری دیگر اظهار نمود که ما باید در اساس دستور سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان، وظیفه‌گذاری‌های رئیس ولایت سوات محترم رجبای احمدزاده و نقشه‌های مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین تمام نیرو و امکانات‌های خویش را برای به کلاً تغییر دادن نمای معماری شهر باستانیمان روانه سازیم و تصمیم گرفتیم که تا عرفه 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بیش از 1000 انشاءات را مورد استفاده قرار داده پنجکین را به یک شهر آبادان و سیاحی جهان تبدیل دهیم. идомаи барнома.
бо зидҳои корӣ ва мулоқоту суҳбатҳои раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоатҳои деҳот идома дорад. гузоришҳои навбатии таҳия намудаи хабарнигорони мо аз ҷамоатҳои деҳоти Халифа Ҳасан ва Сёҷина манзури шумо мегардад. мутаваҷҷеҳ бошед. ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан яке аз ҷамоатҳои калонтарини назди шаҳрӣ буда, кишоварзони он дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳми калон гузошта, ҳамзамон бунёди иншооти гуногун дар деҳаҳои ҷамоат бо маром идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан нахуст ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 деҳаи Савр ташриф оварда, бо рафти бунёди синфхонаҳои иловагӣ, таълиму ободонӣ ва равандҳои таълиму тарбия шинос гардид ва масъулинро вазифадор намуд, ки барои омӯзгорону хонандагон шароити мусоид фароҳам оварда шавад. қобили зикр аст, ки синфхонаҳои иловагӣ бо ташаббуси волидони хонандагон ва шахсони саховатпеша сохта мешавад. раиси шаҳр изҳор намуд, ки барои бомпӯш кардани бинои синфхонаҳои иловагӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр шифр ҷудо карда мешавад. ҳамчунин раиси шаҳр аз гармхонаву чорвопарварии соҳибкор Некрӯз Камолов дидан кард. иттилоъ дода шуд, ки дар ин ҷо бо усули муосир аз таҷрибаи кории худ, ки дар Федератсияи Русия гирифтааст, чорвои шохдор бо нигоҳубинии махсус парвариш карда мешавад. ҳамчунин соҳибкор Наврӯз Камолов дар деҳаи Хамиртепаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан гармхонаи хурди лимӯпарвариро бунёд кардааст. лимӯ, ки ба шаҳри Панҷакент асосан аз дигар манотиқи кишвар ворид мегардад ва талабот ба он соласол бисёр аст, аз ин сабаб соҳибкор ин гармхонаро бунёд кардааст. барои парвариши лимӯ соҳибкор тадбирҳои мушаххас меандешад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-2026-ро ҳамчун солҳои рушди саноат эълон намуданд. ҳадаф аз ин бунёди коргоҳҳои нав ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мебошад. воқеан рушди босуръати саноати миллӣ имкон медиҳад, ки буҷаи давлат ғанӣ гардад, маҳсулоти воридшаванда коҳиш ёбад, мардум бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гашта, зиндагиашон рӯз аз рӯз боз ҳам обод мегардад. чунин пешравиҳо дар шаҳри Панҷакент низ ба назар мерасад. чанд сол аст, ки дар шаҳри Панҷакент ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Широз» фаъолият дорад. ин коргоҳ асосан шир, қаймоқ, саршир, фалаю чакка, равған, умуман навъҳои гуногуни ҷурғотро бо сифати хуб истеҳсол мекунад. соҳибкор муҳандис технолог Аслам Эшнасаров ба раиси шаҳр иттилоъ дод, ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Широз» ҳамарӯза то 1 тонна ширро коркард карда, аз он маҳсулоти гуногуни ширӣ истеҳсол менамояд. таъминоти коргарони корхонаи муштараки Зарафшон ва муассисаҳои томактабии шаҳр бо шир ба ӯҳдаи ин коргоҳ вогузор карда шудааст. аз ин ҷост, ки роҳбарият кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки маҳсулот ба мардум бо сифати баланд ва саривақт дастрас карда шавад. пешвои муаззамаи миллат дар паёми хеш зикр намуда буданд, ки ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои солиму хушсифат ҳадафи асосии мо мебошад. имрӯзҳо, ки ба тухми мурғ ва гӯшти он талабот зиёд аст, яке аз соҳибкори ватанӣ Ҷовид Абдулманонов коргоҳеро бунёд намудааст, ки бо парвариши гӯшти мурғ машғул аст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан аз фаъолияти ин коргоҳ шинос шуд. иттилоъ дода шуд, ки дар ин ҷо парвариши 3000 сар мурғи гӯшти ба роҳ монда шудааст. раиси шаҳр соҳибкор Ҷовид Абдулманоновро вазифадор намуд, ки ба сатҳу сифат, саршумори мурғ ва истеҳсоли гӯшт аҳамияти махсус дода, шумораи парвариши онро боз ҳам зиёд намояд. раиси шаҳр таҷрибаи узви кооперативи тиҷоратӣ ба номи Муҳаммадиев Салом Шарофовро, ки 4 сол қабл аз Федератсияи Русия 4 сар бузи навъи шведӣ оварда, ҳоло шумораи онҳоро ба 32 сар расонидааст, шоиста арзёбӣ намуда, барои иҷозаи сохтмони бино ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. зикр гардид, ки нақши соҳибкорони ватанӣ дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ, бозомӯзии мутахассисон, вориди технологияҳои муосири инноватсионӣ, саноати кунонии босуръати кишвар, ки ҳадафи 4 миллӣ эълон шудааст, инчунин анҷом додани корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва хайру эҳсонкорӣ назаррас аст. дар деҳаи Кабудсанг бошад, аз ҷониби сокини деҳа соҳибкор Ғайрат Бутиров сохтмони фермаи мурғпарварӣ барои 5000 сар идома дорад. ҳоло ки тухми гӯшти мурғ ба бозори шаҳр асосан аз берун ворид мешавад, ин кор муҳиму зарурӣ дониста шуд.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вохирӣ бо фаъолони кишвар изҳор дошта буданд ки ҳар як порча замин бояд самаранок истифода бурда шавад ва аз як замин ду ва ё зиёда ҳосил гирифта шавад. раиси шаҳри панҷакент вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат аз хоҷагии деҳқонии сарфарози ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан ба номи тухта ойматов яздони шодмон адҳами нор дидан карда бо рафти парвариши зироат ва ҷамъоварии меваҳои тару тоза, сабзавот ва инчунин шолӣ шинос шуд. бояд гуфт ки ҷамоати деҳоти халифа ҳасан яке аз ҷамоатҳои калонтарини шаҳри панҷакент ба ҳисоб меравад. мардуми ин деҳа бошад бо меҳнати худ бо ба даст овардани ҳосили фаровон меваҳои шаҳдбор сабзавот маъруфанд. имрӯзҳо аз мавзеи қавола сар карда то дигар деҳаҳои шаҳр дар паҳлӯи шоҳроҳ аз намуди ин меваю сабзавот кас ба ҳайрат меояд, зеро сокинон дар гармиҳои тоқатфарсо меҳнат мекунанду кӯшиш менамоянд ки ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. аз ин ҷост ки кайҳо боз меваю сабзавоти ин ҷамоат дар бозорҳои дохилӣ ва берунӣ харидорони худро дорад. ба раиси шаҳри панҷакент иттилоъ доданд ки хоҷагии деҳқонии сарфароз ки 37 гектар замин дорад 12 навъи себ, 12 навъи ангур, инчунин навъҳои гуногуни зардолу, шафтолу, биҳӣ, нок ва бодом низ парвариш карда мешавад. дар хоҷагии деҳқонии яздони шодмон бошад сабзавот аз ҷумла сабзию картошка ки чун кишти дуюм кошта шудааст ҳосили фаровон дорад. коршиносон мегӯянд ки барои ба даст овардани ҳосили фаровон аз марди деҳқон бисёр чизҳо вобастагии калон дорад. агар деҳқон ҳар як ваҷаб заминро оқилона истифода барад бозори истеъмоли ғанӣ ва хони мардум низ пур мегардаду маводи ғизоӣ захира мешавад. сафари кории раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ба ҷамоати деҳоти халифа ҳасан бо мулоқот анҷом ёфт. раиси шаҳр барои ташаббуси мардуми меҳнатқарин, ободкору сулҳуҷӯ, соҳибкорони муваффақу шахсони саховатпеша баҳо дода таъкид намуд ки минбаъд низ дар деҳаҳову маҳаллаҳо бояд корҳои сабзу хӯрамгардонӣ роҳандозӣ карда шавад, роҳҳо байни деҳаҳо асфалтпӯш карда шавад, ҳар як порча замин самаранок истифода бурда шуда ҳосили фаровон гирифта шавад, маводи ғизоӣ низ ба таври кофӣ барои зимистонгузаронӣ захира гардад. дар рӯҳии ватандӯстиву меҳанпарастӣ тарбия намудани ҷавонон, сафар бар намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, пешгирии ҳодисаҳои номатлуб мавзӯи дигари мулоқот буд. масъулон вазифадор гардиданд ки барои боз ҳам беҳтар намудани кор дар ин самт тадбирҳои мушаххас андешанд. дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти суғд муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раҷаббой аҳмадзода, раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода дар ҷамоати деҳоти сӯҷина бо рафти тадобири ободкорӣ, ҷамъоварии ҳосил ва омодагӣ ба кишти тирамоҳӣ шинос шуда барои беҳдошти онҳо дастур дод. нахуст раиси шаҳр аз бинои ҷамоати деҳот ки таъмиру таҷдид карда шудааст дидан намуда барои ороиши намои он насби овезаҳо дастур дод. дар рафти боздид ҳамчунин аз ҳолати собиқ бинои клуб ва хонаи фарҳанги деҳаи сӯҷина ки хусусӣ шудааст боздид ба амал оварда таъмири ин бино ва ташкили боғи истироҳатӣ дар атрофи он зарур шуморида шуд. раиси шаҳр бо рафти бунёди сардхона бо ғунҷоиши умумии 900 тонна аз ҷониби соҳибкор Машраб Эгамбердиев коргоҳи хурди истеҳсоли хиштҳои ороишӣ шинос шуда ин иқдоми соҳибкоронро шоиста арзёбӣ кард. дар деҳаи дашти малла раиси шаҳр бо рафти сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 58 маркази хидматрасонӣ ки мағозаи хӯроквориаш мавриди истифода қарор гирифта онҷо ҳамчунин меҳмонхона ва шустушӯи нақлиёт бунёд мешавад шинос шуда барои тезоидани корҳои сохтмонӣ супориш дод. дар суҳбат бо кишоварзон ҳангоми шиносоӣ бо рафти ҷамъоварии ҳосил дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳоҷи абдурозиқ заҳириддин ва сино ки ба парвариши сабзавот, ҷувори макка ва зироати хӯроки чорво машғуланд ҷиҳати истифодаи босамари замин, ҷамъоварии беталафи ҳосил, омодагӣ ба кишти тирамоҳӣ маслиҳатҳои муфид ироа шуд.
ҳангоми боздид раиси шаҳр ба сокини деҳаи соҷина маҳмудҷон фахриддинов барои захираи фаровони маводи хӯрока ки худ ва аҳли оила рӯёниданд ва парвариши аспу гов изҳори сипос намуд ва таъкид шуд ки дар ҳар оилаи сокинони деҳот бояд чунин бошад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ин сафар аз ҳавзҳои моҳипарварии парки технологии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ки дар ҳудуди ҷамоати деҳот ҷойгир аст дида намуд ва истифодаи босамари онҳоро барои зиёд намудани истеҳсоли моҳӣ зарур шуморида шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар баромадҳояшон таъкид мекунанд ки мо бояд ҳар як бурчаи замини назди ҳавлигии хешро самаранок истифода барем. сокини шаҳри Панҷакент Бибиҷон Холиқова гуфтаҳои сарвари давлатро сармашқи кори худ намуда тасмим гирифтааст ки ба давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2022-2023 маводи хӯрока захира намояд. занро отифаи ҳусн меноманд ва зиндагӣ собит сохтааст ки бонувон ҳунарманд бошанд ва дар зиндагӣ комёбу муваффақ гарданд. чунин бонувон дар шаҳру деҳоти Панҷакент кам наистанд. ҳайати эҷодии телевизиони Симо бо ҳамкории шӯъбаи корбозанон ва олии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз манзили раиси кумитаи маҳаллаи рӯдакӣ Бибиҷон Холиқова дидан намудем ва шоҳиди он гаштем ки ин зани меҳрубон замини назди ҳавлигии худро самаранок истифода мебарад. ӯ зимни суханронии худ қайд намуд ки мо бо аҳли оиламон дар замин бодаринг, помидор, қаламфури булғорӣ, боимҷон, каду, картошка, зарҷома мешинонем ва ҳосили онро ҷамъ намуда барои зимистони солҳои 2022 ва 2023 консерваҳои гуногун омода менамоем. Бибиҷон Холиқова аз боимҷон хӯриши омода намудаи худ яъне икраро ба мо пешкаш намуд ва зиёда аз 30 дона консерваҳои гуногун аз ҷумла фишурдаи бодаринг, 2 нави икра, хӯришҳо аз бодаринг, карам, помидор ва ғайра. инчунин аз меваҳо шафтолу, зардолу, себ, қулфина, гелос, шарбатҳои лазизу ташнашикан ва мураббо омода намудааст. зимни мушоҳида мо дарк кардем ки дар ҳақиқат ҳар нафаре ки бо як меҳри хоса ва дилбастагӣ ба замин сару кор мегирад аз меҳнату заҳмати ҳалоли хеш маҳсули хубе ба даст меорад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Исмоилҷон Холов. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломативу сарбаландиро хоҳонем. хайр.